қиссаи муҳоҷирбачаи фоҳиша. Марди рус гуфт илтимос бо занам ҳамхобагӣ кун. Охири қисса шуморо ҳайрон мекунад. қиссаро аз забони худи бародари исломӣ нақл мекунем. салом, номи ман Салоҳиддин. Ман писари хурдии хонадон ҳастам. баъди хатми мактаби миёна мехостам ба донишгоҳ дохил шавам. ба донишгоҳ дохил шудам, аммо нархи шартномааш 12 000 буд. ду гов доштем, яктоашро фурӯхтем, аммо боз 5 000 дигар лозим буд. ман дар бозор кабудӣ савдо мекардам. аз дигар фурӯшандаҳо фарқиятам ҳамин буд, ки онҳо дурӯғ гуфта савдояшонро пеш мебурданд, аммо ман феъли дурӯғгӯӣ надоштам. аз рӯи инсоф савдо мекардам, бинобар ҳамин бо пули кам ба хона меомадам. хулоса барои донишгоҳ хондан пул намерасид. дар бозор дигар нафароне ки савдогар буданд ба ман киноя зада мегуфтанд: агар ин тану тӯшро бачаҳои мо медоштанд, кайҳо дар Русия пули 2 зангириро кор мекарданд. ман ба Русия рафтанӣ набудам, аммо гапи мардум як тараф. модарамро бояд ҷарроҳӣ мекардем. баъди аз духтурхона баромадан рост ба фурудгоҳ рафта чипта харидам. ба як дӯстам занг задам ва ӯ гуфт ки биё дар назди ман кор кун. ман ҳам рақамҳояшро дар як коғаз навишта гирифтам. чиптаро харида ба он ҷо сафар кардам. аввал бояд ба Узбекистон сафар мекардем ва аз Узбекистон ба Русия. бо ҳамин роҳ нархи чипта бароям арзонтар буд. дӯстам маро ҳамон саҳар дар фурудгоҳ интизор буд. сари вақт ба ҷои даркорӣ расидам. дӯстам Зоҳир маро аз он ҷо гирифта ба як хона бурд. он ҷо чанд нафар аз ҳамватанон кор мекарданд. рӯзи аввали корӣ дар хонаи як миллионери рус буд. Зоҳир илми исломии хуб дошт ва аз ҳисоби ҷинхонӣ ва тумору таштоб низ пули хуб кор мекард. дар хонаи миллионери рус 3 рӯз кор кардем. тамоми пулҳои кор кардаам барои патент ва хурду хӯрокам шуд. он саҳар ҳеҷ гоҳ аз ёдам намебарояд. аз хона ба ман занг заданд ва гуфтанд ки то охири ҳафта 150 000 сомонӣ барои ҷарроҳии модарам лозим аст. ман ки навкиса будам, ин пул дар назарам хеле калон метобид. бо Зоҳир нишаста ҳисоб кардем ва маълум шуд, ки дар як соли охир ман шабу рӯз ҳам кор кунам, ин пулро ҷамъ оварда наметавонам. он лаҳзаҳо бисёр лаҳзаҳои ҳассос буданд. барои модар гирья кардан низ фоида надошт. танҳо ману дӯстам тоҷик будем ва барои якдигар диламон месӯхт. рӯзҳо бошанд ба ашки чашмат нигоҳ намекарданд. ҳамон вақт фаҳмидам, ки тоҷикҳо дар ғарибӣ чӣ қадар қадр доранд. ҳамон рӯз дар вагон хоб карда будем. ногаҳон овози мошин баланд шуд. ман нав намози хуфтанро хонда мехостам хоб кунам. овози мошин бори дигар баланд шуд. дӯстам ба меҳмонӣ рафта буд ва ман дар вагон танҳо будам. чароғаки телефонро фаъол карда ба берун баромадам. дидам, ки дар пеши вагон як мошини қиматбаҳо истодааст. ба мошин наздик шудам ва як марди рус шишаи мошинро поён карда гуфт: пули хуб кор кардан мехоҳӣ? дар назарам чунон намуд, ки ин мард кори сердаромадро бароям пешниҳод карда истодааст. аз давраи мактабӣ забони русиро хуб медонистам ва розӣ шуда гуфтам: да, конечно хочу, ин тавр бошад бишин. гуфта миллионери рус маро ба мошин таклиф кард. азбаски дар он вақт ҳатто дирам бароям дар кор буд, бечунучаро ба мошин савор шудам. миллионер маро ба як қасри боҳашамат бурд. аз пушташ рафтан гирифтам ва маро ба дуюм ошёна бурд. маълум шуд, ки дар дуюм ошёна рахти хоби зебое будааст ва дар болои рахти хоб як зани зебои ҷавон хоб буд. зан чунон зебо буд, ки аввал диққати маро ҷалб кард. ба хотири он ки мард рашк накунад, ба дигар тараф нигоҳ кардам. марди рус ба тарафи зан ишора карда ба ман гуфт: ин занро мехоҳӣ? ман ҳайрон шудам ва намедонистам чӣ гӯям. аввал фикр кардам, ки ӯ фоҳиша аст ва марди рус барои ҳамхобагӣ бо ӯ аз ман пул гирифтан мехоҳад. аз марди рус хоҳиш кардам, ки мақсадашро пурра фаҳмонад. ӯ аҷиб ба ман нигоҳ карда пурсид: ба фикрам ту одами динӣ ҳастӣ? ман ҳам дар ҷояш алҳамдулиллоҳ я мусулманин гуфта ҷавоб додам. миллионери рус як оҳи сабук кашида маро ба якум ошёна овард. ӯ ба ман фаҳмонд, ки зани дар дуюм ошёна буда ҳамсараш аст ва як моҳ пеш онҳо тӯй барпо кардаанд.
марди рус қобилияти ризо кардани занро надоштааст ва занаш гуфтааст ки аз ӯ меравад. он мард намехоҳад ки занашро аз даст диҳад. ӯ аз ман хоҳиш кард ки як шаб бо зани ӯ ҳамхобагӣ кунам. ман баъди шунидани ин хабар пойҳоям меларзиданд. мани 20-сола бори аввал дар мулки ғарибӣ чунин суханҳоро мешунидам. хостам ки аз ҷоям хеста рост ба вагон рафта ин гапҳоро фаромӯш кунам. аммо барои ман пули калон лозим буд. ин гапҳои миллионери рус дар назар шӯхӣ метобид. аммо чеҳраи ҷиддии мардро дида фаҳмидам ки ӯ ин корро дар ҳақиқат мехоҳад. дудила шуда гуфтам ки то пагоҳ ба ман фурсат диҳад. марди рус розӣ шуд ва вақти хайрухуш ба ман гуфт ки агар ба гуфтаҳои ӯ кор кунам дар таги пул мемонам. ман ҳам пойҳоям ларзида аз хона берун шудам. дар қисми дуввуми қисса бо Салоҳиддин чӣ мешавад? гӯш кунед ва ибрат гиред. он шаб хобам набурд. ин ҳама дар назарам афсона метобид. саҳар шуд. дӯстам аз меҳмонӣ омада буд. либосҳоямонро иваз карда ҳарду ба кор рафтем. рӯзи охири корӣ дар хонаи он миллионер буд. шаб марди рус аз кор баргашт. ӯ дар пеши вагон истода овози мошинаш баланд шуд. ман таҳорат мекардам ва дӯстам ба назди мошин рафт. фикр кардам ки дӯстамро ба ҷои ман мебарад, аммо ӯ хоҳиш кардааст ки Салоҳиддинро ҷиғ зан. дӯстам бо ранги парешон аз дари вагон даромад. ӯ ба сӯи ман нигоҳ карда гуфт: саша, аз куҷо номи туро медонад ва ӯ ба ту чӣ кор дорад? ман ҳам худро дошта натавонистам ва ба дӯстам Зоҳир ҳамаашро нақл кардам. дӯстам ба ман нигоҳи аҷоиб карда гуфт: Салоҳиддин, Саша маро низ ба ин кор таклиф карда буд ва ман нарафтам. Саша миллионер ҳам бошад, хеле одами зирак метобад. эҳтиёт шав. ман дар бораи ҳеҷ чиз фикр намекардам, фақат нигоҳҳои модарам ба хотир меомад. пеш аз хона баромадан ба модарам гуфта будам: оча, чӣ ғам мехӯрӣ? ман рафта дар моҳи дуюм пули ҷарроҳиро кор карда равон мекунам. суханҳои падарам низ пеши назарам меомад, ки мегуфт: мард дар бист, марди ӯ кист? дар ҳамин вақт фикрам дигар шуд ва ба хотири пул ба ин кор розӣ шудам. саша дар берун маро интизор буд. ба берун баромада ба назди мошин рафтам ва аз Саша хоҳиш кардам ки дӯстам Зоҳир аввал зани ӯро дар никоҳи ман дарорад. саша розӣ шуд ва хоҳиш кард ки зудтар бошем. Зоҳирро ман бо худ гирифта ба хонаи Сашаи миллионер рафтем. дар даруни мошин Зоҳир дасти маро пӯчида мегуфт: Салоҳиддин, коре карда маро ҳам ба кори худ хуш кардӣ. аз чашмони Зоҳир маълум буд ки ӯ сахт тарсида истодааст. ба хонаи Саша расидем. Саша моро рост ба дуюм ошёна бурд. ҳамсараш нав аз ҳамон баромада буд ва сарашро хушк мекард. Саша моро ба хонаи хоб бурд ва ба ҳамсараш гуфт ки зуд биёяд. ҳамсараш Наталья ном доштааст. Наталья дар рӯ ба рӯи ман истод. Саша ишора кард ки сар кунем. Зоҳир ба чанд нафар занг зад ва хост ки шоҳидӣ диҳанд. ман дар масъалаи никоҳ ҳеҷ чизро намефаҳмидам. Зоҳир маро бо Наталья никоҳ кард. Наталья дар рӯ ба рӯи ман меистод ва ба модел монанд буд. ростӣ ман бори аввал чунин зани зеборо медидам. мани паҳлавонҷуса ба Наталья маъқул шуда будам. аммо Наталья дар пеши Саша сарашро хам карда меистод. Зоҳир никоҳи моро хонда аз хона баромада рафт. аммо пеш аз рафтанаш ба ман гуфт: Салоҳ, эҳтиёт бош, эҳтиёт. Зоҳир рафт ва ман бо Сашаву Наталья танҳо мондем. пойҳоям чунон меларзиданд ки худро ба зур медоштам. дар вуҷудам тарс доштам ки хабари ман ба деҳа наравад, вагарна шарманда мешавам. он шаб Саша дар болои сари мо рост буд. Наталья аз ӯ хоҳиш кард ки ба якум ошёна фарояд. Саша ману Натальяро танҳо гузошт. Наталья либосҳояшро кашид ва аз зебогии ӯ ман худро гум кардам. Наталья ба ман наздик шуда сахт оғӯш карда: ту чӣ қадар бақувватӣ? гуфт. аммо дар ҷояш ба қафо қадам монда хоҳиш кард ки ба ҳамом рафта сару баданамро шӯям. ростӣ дар вагон шароити сар шустан набуд ва 4 рӯзи охир ҳамом нарафта будам. зуд ба ҳамом рафта сару баданамро шустам ва ба назди Наталья баргаштам. Наталья тамоман либосҳояшро кашида буд ва дароз кашида худро дар болои рахти хоб партофт. мисли гурги гурусна ба ӯ ҳамла кардам ва он шабро бо Наталья рӯз кардам. саҳар Саша ҳардуи моро бедор кард
و در دست من یک کارت را داده گفت که در درونش 50,000 روبل دارد و این اولی کار است. خواهش کرد که این واقعه را به هیچ کس نقل نکنم. من هم وعده دادم که به هیچ کس نمیگویم. رفته 50,000 روبل را گرفته به خانه روان کردم. دیگر هر شب یا در 3 روز یک بار به خانه ساشا رفته با زنش همخوابگی میکردم. برای آنکه زن از تاجیک حامله نشود، ساشا برای من ریفالا آورده بود و قاعده ها را سخت رعایت میکردم. این کار تقریبا 20 روز دوام کرد. به خانه مبلغ ضروری را فرستادم. در خانه حیران شده بودند که من این مقدار پول را از کجا یافته استادم. بعد از یک هفته ساشا به نزد من آمد و به ماشینش نشسته یک جایه به خانه او رفتیم. دیدم که ناتالیا نیست. معلوم شد که او به خانه مادرش رفته است. حیران شدم که در نبودن ناتالیا برای چی ساشا مرا به خانه آورده است. با او به دوی ماشینه برآمدیم. من از او پرسیدم که برای چی در نبودن ناتالیا مرا دعوت کرده است. او خندیده به نزد من آمد و گفت امروز به جای او من هستم. از رفتارهای ساشا فهمیدم که او هم جنسگرا است و نیتهای غلیظ دارد. زود به حولی برآمدم و راست به واگن رفتم. در تاجیکستان باید مادرم را جراحی میکردند. سحر رفته چیپته خریدم و 2 روز پس باید به وطن پرواز میکردم. ساشا به من یک تلفن قیمت خریده بود. روز پرواز هم نزدیک شد. سحر لباسهایم را جمع کرده رفتنی بودم. ناگهان در تلفنم از ساشا SMS آمد. در دست من نوار تو است. ناتالیا زنی من نیست. او یک فاحشه بود. یا تو با من خواب میکنی یا ویدیو را در اینترنت میپرتایم.